ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домтиҷен. Номи ман Шаҳром. имрӯз 15 июли соли 2022 1000 рубл бо қурби давлати 171 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағам ҳамин гуна мебошад ва дар имрӯза навормон 15 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархҳо ҳамагӣ аз 77 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. се хонагах бо евроремонт дар шаҳри Душанбе, 2 та хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия, 2 хонагах бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи арзон, ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 300 000 сомонӣ, як хонагах квартира бо нархи 120 000 сомонӣ ва квартираҳои фурӯшӣ дар маркази шаҳри Душанбе ва назди бозори Саховат ва дигар хонаҳои хуб ва арзон шуморо имрӯз интизоранд. барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки ягон варианти хуба аз даст натиҳед. лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта ки бошед, ба рақамҳои барои реклама дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. агар хона гуфтеста бошед, дар комментария ҳамин видео нависед чӣ хели хона шумо дар кора. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, се хонагах бо масоҳати 79 метри квадратӣ дар 10-уми шонаи бинои новостройка. хона таъмири нав дорад. чӣ хеле ки мебинед, таъмираш хуб аст дӯстони азиз. ҷойгир аст дар Гипразен ва яъне гарадок рӯ парои заправкаи Фароз. бино техпаспорт дорад, лифтшам кор мекунад. соҳибаш мегӯяд ки илтимос беҳуда занг назанед. фавран фурӯхта мешавад бо нархи 439 000 сомонӣ. боз савдоам дорад. марҳамат дӯстони азиз. дӯстони азиз, дар охири навор оиди котлован, оиди новостройко каме сухан кардем. ҳатман то охира тамошо кунед, шавқовар аст. хонаи фурӯшӣ дар Федератсияи Россия 30 сотиқ замин дорад дӯстони азиз. 2 дар хона, лекин метавонед 4таш кунед. хона об, барқ, газ, отопление ҳамаш ҳаст. гаражи мошин, сарай, русский баня, ҳама чиз ҳаст. ай Москва 375 километр дурай. хона дар Смоленская област ҷойгир аст, деревняи Стадолише. нархаш 450 000 рубл. боз муомилаам дорад ки ба қурби сомонӣ 77 000 сомонӣ мешавад дӯстони азиз. марҳамат, хонаи арзон дар Федератсияи Россия. ба рақамҳои соҳиби хона занг зада пурсон шавед. дар ин навормон боз як хонаи дигар аст аз Россия, аз шаҳри Санкт-Петербург. хонаи рақами 6 мебошад. ҳатман то охира тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, ҷамоати 20-солагӣ зархезда ҷойгир аст дӯстони азиз. 3 дар хонаи калон дорад, як калидор, ошхона, анҷомхона дорад. об, барқ ҳамавақта ҳаста. 12 сотиқ замин. мактаб айхона 40 метр дурай срочно фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 145 000 сомонӣ. фақат харидори аниқ занг зана. нархи хона боз муомилаам дорад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. дар таги нархи хона рақамҳои соҳиби хонаи дӯстони азиз, рақамҳои Россия, WhatsApp, имо доранд. марҳамат. боз хотиррасон мекунем ки мактаб аз хона ҳамагӣ 40 метр дура, яъне ҳавлӣ дар назди мактабай ва нархашам 145 000 сомонӣ. барои 12 сотиқ замин фикр мекунам нархи хуб аст. ҳавлӣ алишам мешавад бо ягон хона дар шаҳри Бохтар ё ин ки дар ноҳияи Вахш бо болои ягон сумуш метун, мегӯяд соҳибаш. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Коронда ҷойгир аст дӯстони азиз. маҳаллаи Гулбута 2 мебошад. 2 хонагах бо масоҳати 52 метри квадратӣ дар 3-уми шонаи бинои новостройка. хона таъмир дорад. таъмиршам хуб аст дӯстони азиз, аз рӯи сурат маълум аст ва нархи хона 285 000 сомонӣ мебошад. доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. аз номи канали Домтиҷе барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати Даҳана, қишлоқи Метефе, Лиминарнико. узр агар хато хондагӣ бошум, 8 сотиқ замин дорад. ҳавлӣ об ҳаст, барқам дорад. ҳама шароитош хуб аст. хона техпаспортам дорад, яъне ҳуҷҷатошам 100%. нархаш 300 000 сомонӣ мебошад. боз савдо мешавад. фақат харидори аниқ занг занад. WhatsApp ҳамин номерода ҳаст, яъне номерое ки
охирашон 9407 мебошанд, ватсап доранд, аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед дӯстони азиз. ҳавлӣ 3 дар хона, як кухнӣ дорад, кухнишам ободай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Санкт-Петербург, Федератсияи Россия, 15 минут раҳ то метрои Девяткинаи пиёда. Квартира студия мебошад, якхонага бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар 10-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 14 ошёна иборат мебошад ва нархаш 4 миллиону 100 ҳазор рубли русӣ, доллар ва сомонӣ дар рӯи экран. ва хона иваз ҳам мешавад бо ягон сеххонага ё ин ки чорхонага дар шаҳри Душанбе. марҳамат дӯстони азиз, рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд, аз номи канали Домтиҷе муроҷиат кунед, якхонага студия мебошад. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, 7 сотех замин ва 3 дар хона дорад. ҳаммом, ҳоҷатхона дар даруни хона ҳаст дӯстони азиз. об ва барқ ҳам дорад. об даруни хона хати сталба пеши дарвозаи хона дай. ҳамаш сумуш споридагиай, вақти ремонт кардан метавонанд бемалол гузаронанд. боз дар даруни ҳавлӣ як мошин қум ва як мошин сангам ҳаст. нархи ҳавлӣ бошад 180 ҳазор сомонӣ. боз арзон ҳам мешавад. барои харидорҳои аниқ занг зада пурсон шаванд дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 6 сотех замин ва 4 дар хона дорад. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед таъмир доранд дӯстони азиз. гирди ҳавлиам маҳкам мебошад. об ва барқ ҳам ҳаст. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе дар 9 километр. аз канечкаи троллейбус то хонае ҳамагӣ 1 километр раҳ аст. нархаш бошад 300 ҳазор сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ватсап доранд. аз номи канали Домтиҷе ҳатман муроҷиат кунед дӯстони азиз. 6 сотех замин, 4 дар хона. нархи хона барои харидорҳои аниқ савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Рудакӣ дар повороти Ленинград ҷойгир аст. якхонага аз котлован кор рафта истодааст. оли камтар пас оиди котлован каме суҳбат мекунем. якхонага 35 метри квадратӣ мебошад дар 2 ошёна. худи бино бояд аз 6 ошёна иборат шавад. об, барқ ва канализатсияи шаҳрӣ бояд шавад. нархи хона 120 ҳазор сомонӣ. соҳиби ҳамин дом, яъне ширкати сохтмонӣ, бояд перегородка, шкатур, монтажа, ҳама ҳамин чизҳоро карда метиҳанд. дару тирезаҳои главнирам зада медиҳанд. новостройка мебошад. 120 ҳазор сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 5385 мебошанд. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед дӯстони азиз. боз хотиррасон мекунем ки шкатур, монтаж, перегородка, дару тирезаҳои главнира карда медиҳанд. дӯстони азиз, дар охири навор оиди хонаҳои котлован, яъне новостройкое ки сохтмоншон нав сар мешавад, аз ҳамин сохтмонҳо хона харидан каме суҳбат мекунем, як каме тавсия метиҳем шумода. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, сехонага бо масоҳати 80 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 20 ошёна иборат мебошад. хона падъабой тайёрай ҷойгир аст дар бари родоми 1. маркази шаҳри Душанбе мебошад дӯстони азиз. ҳамин назди Цумдай, ҷош бениҳоят ҷойи хуб. нархи хона бошад 650 ҳазор сомонӣ, доллар ва рубл дар рӯи экран. рақамҳои соҳиби хонаам дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 0489 мебошанд. ватсап доранд. аз номи каналмон муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ин хонаи махсус набори алоҳидашам дорем дар канал. ман ссилкаша дар комментария ҳамин видео закрепид мекунам. марҳамат дар омада тамошо кунед. дар вай навор нархаш камтар баландтар аст дӯстони азиз. ҳозира нархаш арзонтар мебошад, хеле арзонтар мебошад аз нархи будагиш. 650 ҳазор сомонӣ. хона дар маркази шаҳри Душанбе, ҳамин наздики Цумдай, ҷош ҷои бениҳоят хуб аст дӯстони азиз.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, кӯчаи Умари Хайём. 18 сотиқ замин мебошад. Замини ҳавлӣ бениҳоят калон аст дӯстони азиз. 6 дар хона дорад. сеташ ҳуҷраҳои оддӣ, сета дигараш времян ка мебошанд дӯстони азиз. ҳам фурӯшӣ мебошад бо нархи 300 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад ва ҳам алиш ҳам мешавад. рақамҳои соҳиби хона чун ҳар вақта дар рӯи экран дар таги нархи хона навистагиай, рақамҳое ки охирашон 6748 мебошанд. ватсап доранд дӯстони азиз. занг зада пурсон шавед, вариантотона пешниҳод кунед. барои маълумоти бештарам ба соҳиби хона занг занед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Зарнисор. ҳавлӣ 6 сотиқ замин дорад. дар бинои дуошонага 6 дар хона ҳаст, ки таъмири миёна дорад. об доимӣ, боғчаи мевадиҳанда дорад. наздикии масҷид ва мактаб ҷойгир аст. нархаш 500 000 сомонӣ, боз савдоам мешавад. рақамҳои соҳиби хона, яъне рақамҳои расияшон ватсап доранд дӯстони азиз. аз номи каналмон муроҷиат кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. худи бино аз 4 ошона иборат мебошад ва ҷойгир аст дар 61 микрорайони шаҳри Душанбе, рӯ ба рӯи бозори Саховат, назди магазини Гарант. масоҳати умумии хона 35 метри квадратӣ мебошад. чӣ хеле ки гуфтем, ду балконча дорад, ҳам аз хона ва ҳам аз ошхона, яъне кухнӣ. нархи хона бошад 299 000 сомонӣ, боз савдоам мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, номи пештараш Қурғонтепа. духонага бо масоҳати 60 метри квадратӣ. 60 квадрат барои духонага масоҳати хуб аст дӯстони азиз. дар панҷумо шонаи бинои новостройка. хона таъмир надорад, яъне коробка мебошад. ҷойгир аст дар Шабчароғ, шаҳри Бохтар. соҳибаш мегӯяд ки харидори аниқ занг зан, гап мезанем, маслиҳат мекунем, проекташ зурай. нархи хона бошад 245 000 сомонӣ, савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 46 метри квадратӣ дар шашумо шонаи бинои новостройка. хона таъмир надорад, яъне коробка мебошад ва ҷойгир аст дар 33 микрорайони шаҳри Хуҷанд. нархаш бошад 180 000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад ва иваз ҳам мешавад. соҳибаш таъқид мекунанд ки фақат харидорҳои аниқ занг зананд. марҳамат дӯстони азиз. ва дар охири навор, чӣ хеле ки ваъда додагӣ будем дар саршавиш, каме оиди котлован суҳбат мекунем. котлован кадоме ки надонад, агар сода карда фаҳмонем, ин амин вақте ки нав сохмона сар мекунад. ин яке аз чизи муҳимтарин мебошад дар сохмони хона. сохмона нав сар мекунад, ҳавая меган хона дар ҳолати котлован қарор дорад. ҳам хубии хича дорад, ҳам камбудишам дорад дӯстони азиз. хубиш дар он мебошад ки нархаш албатта ки арзонтар аст. нархаш баъзе ҳолатода хеле арзонтар аст нисбати думи тайёр. баъзе ҳолатҳо мешавад ки $100-150 арзонтар аст нисбати думи тайёр. ин хел албатта ки барои харидор осонтар мехалтад. дуюм хубиш дар он аст ки шумо котлована қариб ки дар 90% ҳолатҳо метавонед ҳамчун кредити бефоиз харидорӣ кунед, ҳамчун ипотека гӯя мешавад, яъне 30% пули хона пеш пардохт мекунем, боқӣ мондаша то домбуд шавиам меспоред. вале котлован камбудиҳои худшам дорад дӯстони азиз. дута камбудии асосӣ дорад. якум камбудиш дар он мебошад ки бино оли тайёр нест, яъне котлована фақат ҳамон одаме харидорӣ карда метавонад ки ҷои истиқоматии муайян дорад ва метавонад, имконият дорад ки 2 сол ҳатто 3 солам интизор бошад то ки вай дома мебардорану хонаш тайёр мешавад. ва дуюм камбудиш дар он мебошад ки сохмон мумкин ба итмом нарасад дӯстони азиз. ягон кас ба шумо кафолат дода наметавонад ки сохмона ба пуррагӣ ба итмом мерасонанд. инро донед 100% дӯстони азиз. касе ки ба шумо тавсия натиҳад, касе ки ба шумо реклама накунад, ҳатто моям агар реклама кунем ё ки дигар фурӯшанда реклама кунад,
ба ҳар ҳол дӯстони азиз ҳатман рафта бо ширкати сохмонӣ ҳамсӯҳбат шавед. Я бор сохмона бинед, сохмон чӣ хел рафтааст, сохмончиё умад дар ҳамун сохмон кор кардаасан ё ин ки не, чӣ хели ширкати сохмонӣ мебошад, ин чандум домшон аст ё ин ки ин якум домшон мебошад ё ки ягон таҷрибаи калон доранд. Агар ширкати сохмонӣ таҷрибаи калон дошта бошад, кам шуда 5 сол ё ин ки боз хубтар мешавад 10 сол, дар ин ҳолат ин биноя скорее всего ба эътмом мерасонанд дӯстони азиз. Чӣ ба ки ширкатҳои сохмоние ки номшон баланд аст, таҷрибаи калон доранд, инҳо ба ҳар ҳол ҳама вақт кӯшиш мекунанд ки дома ба эътмом расонанд ва бо сифати хуб дома пешниҳод кунанд ба харидорҳо. Барои ҳамин дӯстони азиз ҳатман рафта ҳам суҳбат шавед, ҳамаашро фаҳмида, ҳамаашро дониста бо ёри рафиқотон, бо хонангиётон маслиҳат кунед, баъд хулосатонро буроред. То боздид, барори кор, худо нигаҳбон, раҳмат ки бо дом тиҷа ҳастед.